Она заказала для своих дочерей 10 штук прокладок размера S, 5 друг одной дочери, 5 другой дочери, да. Нужно их отправить. Дастрасӣ ба воситаҳои беҳдоштӣ яке аз шартҳои муҳими нигоҳдории саломатии занон аст. Ин ҷавондухтарони фаъол, ки тарафдори ҳифзи саломатӣ ва муҳити зист ҳастанд, пас аз омӯзиш истеҳсоли такпӯшакҳои бисёркаратаро ба роҳ мондаанд. 6 моҳ пеш барои оғози кор дастгирии молиявӣ гирифта, акнун мехоҳанд онро ба манбаи даромад табдил диҳанд. Духтаро кати дидаем, гуфтем, ки ҳамин чиза кунад, ҳамин чиз фоида мекунад, намекунад. Мақсад, ҳамин чиз пешбурд ҳаст, мо ҳамин чиза карда метавонем, наметавонем. Вақте ки духтаро кати як сол пеш, у вақт майдатар будем, сохтем, ровардем, хел вид надошт, хел набуд, хайр, дигар хел буд видошон, лекин ана ҳозир хеле пешрафт кардагӣ, нағзтар шудаги видошон. Духтарон ба ғояи худ «Экосолим» ном гузоштаанд. Гурӯҳ аз 10 нафар дӯзандагон ва фурӯшандагон иборат аст. Ба гуфтаи Ишқина, роҳбари ин гурӯҳ, онҳо бо ду мушкилӣ рӯбарӯ шуданд: пешбурди маҳсулоти нав ва муносибати ҷомеа ба беҳдошти занон. Мы собрались, пошли в этот колледж, возле ворот стояли и подлавливали девушек, спрашивали, купили бы вы, используете каким. Некоторые так пугались: «Боже мой, ой, нет, как вы можете такое спрашивать?» Некоторые отвечали, но сказали, что использовать не будут, так как это неудобно, так как их придется шить, а одноразовыми используешь и бросаешь. Проблем нет, особо не заморачиваешься. Мы спрашивали о них, о вреде одноразовых, им рассказывали. Они такие: «Мы знаем, но удобство». Духтарон маҳсулоти бехатар ва қулайро интихоб мекунанд. Онҳо маҳсулоташонро тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ дар қуттиҳои экологӣ бо дастурамал ба фурӯш мегузоранд. На шитье одной прокладки уходит от 15 до 20 минут, завися от того, какая это прокладка, или жировка, или прокладка. Вот так их разрезаем поштучно. Медицинская мембрана, которая не позволяет этой жидкости протекать. Муслином вот так с двух сторон покрываем, потому что муслин, он мягкий, он комфортный, позволяет коже дышать, а вот эти материалы помогают прокладке функционировать, как это должно функционировать прокладка. Тибқи таҳлили Ишқина, такпӯшаки бисёркарата 25-30 сомонӣ арзиш дошта, то 2 сол хизмат мекунад. Такпӯшаки яккарата бошад, 1-2 сомонӣ арзиш дорад ва барои як давра то 10 адад зарур аст. Ҳарчанд бархеҳо мегӯянд, ин гурӯҳ аслан чизи нави ихтироъ накардааст, вале аъзои он таъкид мекунанд, ки ҳадафашон ҳифзи саломатии занон ва кам кардани истифодаи маҳсулоти яккарата мебошад. Мы подошли к этому вопросу более современно и более инновационно. Мы используем такие материалы, такие ткани, которые предписаны, которые можно использовать при хранении здоровья, чтобы они не вредили здоровью. Так, смотрите, значит, девочки, у нас нам сейчас нужно обсудить три момента. Духтарон бо дастгирии мураббияшон Нигорахон роҳҳои пешбурди корро аз худ карда, дар намоишгоҳҳо иштирок намуданд. Акнун онҳо барои васеъ кардани нави маҳсулот омодагӣ мебинанд. Девушки, женщины, которые купили, они возвращаются, берут еще несколько, еще берут сестрам, тетям, дочкам, и они уже нам говорят: «Есть потребность, пожалуйста, делайте многоразовые подгузники, делайте многоразовые также как бы трусы так, для женщин», да, то есть есть большая потребность, и мы планируем в дальнейшем делать ассортимент шире, вариантов больше. То имрӯз духтарон беш аз 200 такпӯшаки бисёркаратаро фурӯхта, фаъолияташонро ба дигар шаҳрҳо низ ба роҳ мондаанд. Онҳо мекӯшанд бо роҳандозии тиҷорати устувор ҳам саломатии занон ва ҳам муҳити зистро ҳифз намоянд. Такпӯшакҳои яккарата аз пластику маводи синтетикӣ истеҳсол шуда, на танҳо ба саломатии занон зарар мерасонанд, балки муҳити зистро ифлос мекунанд. Тадқиқот нишон медиҳад, ки истеҳсоли такпӯшакҳои бисёркарата нисбат ба яккарата 85% камтар партов дошта, 2,3 маротиба камтар об ва 3,5 маротиба камтар партови карбон талаб мекунад.